таеквондочиёни тоҷик аз Кореяи Ҷанубӣ бо натиҷаҳои хуб ба ватан баргаштанд. варзишгарони мо дар чемпионати ҷаҳон оид ба таеквондо ВТ Ҳанмаданг 2026 ва мусобиқаи байналмилалии рейтингии ҷаҳонии таеквондо дараҷаи G1 ширкат карда, соҳиби якчанд медал шуданд. Дар чемпионати ҷаҳон, ки дар шаҳри Сеул баргузор шуд, Тоҷикистонро 10 варзишгар намояндагӣ карданд. Яке аз натиҷаҳои беҳтаринро Кан Виктор ба даст овард. ӯ дар синни то 40 сола дар намуди шикастани сафол бо зарба медали тилло гирифт. Дар ҳамин синну сол Муҳсин Шукуров низ натиҷаи хуб нишон дода медали биринҷӣ ба даст овард. Дар байни варзишгарони синни 60 сола ва болотар Чон Чонгхви дар намуди шикастани Мавод бо канори кафи даст соҳиби медали тилло шуд. Дар рақобатҳои бонувон низ намояндагони Тоҷикистон муваффақ буданд. Дар синни то 30 сола дар намуди шикастан бо зарбаи пой, ки 20 варзишгар иштирок доштанд, Мунира Абдусаломова мақоми дуюм ва Зарина Турсунова мақоми сеюмро гирифтанд. ҳамзамон таеквондочиёни тоҷик дар мусобиқаи байналмилалии рейтинги World Taekwondo G1 низ иштирок карданд. Дар ин сабқат, ки дар пойтахти Кореяи Ҷанубӣ баргузор шуд, беш аз 3000 варзишгар аз 55 кишвари дунё ба майдон баромаданд. намояндагони Тоҷикистон дар ин мусобиқа 2 медали биринҷӣ гирифтанд. Нурулло Муродов дар вазни то 74 кило ва Мунира Абдусаломова дар вазни беш аз 73 килограмм ба зинаи сеюм баромаданд. Ин натиҷаҳо барои таеквондои Тоҷикистон пеш аз як рӯйдоди муҳими дигар, бозиҳои осиёӣ Айчи Нагоя 2026 аҳамияти хос доранд. Зеро варзишгарони тоҷик акнун барои санҷидани қувваи худ дар бузургтарин майдони қитъавӣ омодагӣ мегиранд. бозиҳои 20-уми осиёӣ аз 19 сентябр то 4 октябр дар ҷопон баргузор мешаванд. Дар мусобиқаҳои таеквондо аз рӯи намуди киругӣ Тоҷикистонро 2 варзишгар Асланбек Фозилов ва Лоиқҷон Шӯҳратзода намояндагӣ мекунанд. умедворем, ки таеквондочиёни тоҷик дар ҷопон низ бо натиҷаҳои арзанда номи Тоҷикистонро баланд мебардоранд.